Шаҳри бостонии Панҷакент бо табиати зебову афсункори худ макони сайру сайёҳати сайёҳони хориҷиву ватанӣ қарор гирифтааст. Дар худи шаҳр мо бо чандин гурӯҳи онҳо рӯбарӯ гардидем, ки аз манзараҳои дилфиреби ин диёри офтобию таърихӣ баҳраманд гардида, ба таъриху тамаддуни он аз наздик ошно мегаштанд. Дар ҳақиқат, шаҳри бостонии Панҷакент на танҳо бо иморатҳои таърихиву бостоншиносии худ маъруфият дорад, балки фарзандони шуҷову далер, оқилу орифро ба дунё овардааст, ки ҳар яке номбардори меҳану хешанд. Қаҳрамонию ҷасорати Деваштич, шеърҳои Маликушшуаро Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, ғазалҳои беназири Лоиқу Гулназар ва яке аз бузургтарин ровии ҳадиси набавӣ ва каломи илоҳӣ Муҳаммад Башоро диққати мардуми минтақаҳои гуногунро ба ин макони тамаддунофар ҷалб менамояд. Аз ин рӯ, сайёҳони зиёде ба сайру сайёҳати мавзеъҳои таърихии ин шаҳри биҳиштосо омада, аз таъриху тамаддуни мардуми ин минтақа дидан менамоянд. Шаҳраки Панҷакенти қадим дар 1,5 километри ҷанубу шарқии шаҳри ҳозира ҷойгир шудааст, ки имрӯз яке аз ёдгориҳои муҳимтарини давраи ибтидоии асри миёнаи Осиёи Миёна ба ҳисоб меравад. Ба омӯзиши он ҳанӯз соли 1946 Александр Юрьевич Якубовский шурӯъ карда буд, ки то имрӯз саҳми дигар олимон низ дар омӯзиши ин ёдгорӣ калон аст. Олимон дар асоси омӯзиши дуру дароз ин шаҳри қадима исбот карданд, ки он аз чор қисм иборат аст: аз шаҳристон, кӯҳандиз, работ ва қабристон. Ин чаҳор қисм хусусияти шаҳри феодалии Осиёи Миёнаро ифода мекунад. Илова ба ин, Панҷакенти қадим бо тамоми қисмҳояш дар байни шаҳрҳои қадимаи Осиёи Миёна яке аз ҷойҳои муҳимро ишғол мекунад, зеро шаҳристон ва дигар қисмҳои он то замони мо дар зери хок камтар осеб дидаанд. Ассалому алайкум, номи ман Павел Лурье ҳаст. Ман инҷо дар Панҷакент, дар ковушҳои Панҷакенти қадима ба унвони раиси ковушҳо аз тарафи Русия ҳастам. Ман корманди музеи Эрмитаж дар Санкт Петербург мебошам дар бахши ховаршиносӣ ва арз кунам хидмати шумо, ки аз соли 1994 инҷо дар Панҷакент ҳар тобистон ба унвони бостоншинос ва шарқшинос фаъол ҳастам ва 12 соли ахир ба унвони раиси ин ҳайат, ин ковушҳо аз тарафи Русия. Дар ковушҳои Панҷакенти бостон як маъҷизаи ҷаҳонӣ ҳаст ва аз Панҷакент нисбат ба ҳамаи ҷоҳои дигар ҳарчи бештар иттилоот дар бораи Суғди қадима ҳаст ва деворнигораҳо ва муҷассамаҳои Панҷакент маъҷиза ҳаст ва дар кулли ҷаҳон аз ин нав боқимондаҳои ҳунари суғдӣ нест бо он теъдод, ки инҷо ҳаст дар музеи Эрмитаж, дар музейҳои Душанбе, дар осорхонаи Панҷакент ва ҳамчунин ёфтаҳои маъмулии фарҳанги суғдӣ ба мисли тангаҳо ва олоти оҳанин ва олоти мис ва сафол ва ғайра ва ғайра. Ва инҷо мисли ҳамеша ҳар сол инҷо як командаи муштараки Русия ва Тоҷикистон корро анҷом медиҳад ва ҳамчунин дар ин сол ин 75-ум сезони корҳои бостоншиносӣ дар Панҷакенти қадима мебошад. Ба далоили гуногун дар имсол ҳаҷми объёми корҳои мо нисбатан маҳдуд аст ва дар чанд ҷо баррасӣ кардем, аммо ба натиҷаҳои ҷолибе расидем. Мин ҷумла ёфтаҳои аҷоиб дорем, масалан, қисматҳои камон ё олатҳои оҳанин ё сафолҳои нодир ва ғайра. Ва дар чанд ҷои ин ковушҳои мо ба қадимтарин марҳалаҳои зиндагии Панҷакент расидем. Яъне ин шаҳр дар қариби соли 770 милодӣ аз байн рафт. Яъне одамҳо аз ин ҷо кӯчиданд ба ҷоҳои дигар, асосан ба террасаи поини Зарафшон дар ҳудуди Панҷакенти имрӯза. Отабой Фодилҷон Хоҷамович, ходими калони илмии пойгоҳи бостоншиносии Панҷакент Саразм. Имрӯз мо қарор дорем дар Панҷакенти қадим, дар ёдгорие ки асрҳои 58 арзи вуҷуд кардааст ва мо имсол тасмим гирифтем яке аз ёдгориҳои бонуфуз ин маъбади зардуштӣ аст, ки дар маркази шаҳри Панҷакенти қадим сохта шудааст ва соли 1954 аз тарафи олимони рус Белиницкий, Якубовский, Шкода Валентиновна ҳафриёт гардидааст ва солҳои 1980 як бор таъмир карда шуда буд. Ва чӣ хеле ки мебинед, имрӯз мо сохти аввалаи маъбадро барқарор карда истодаем бо усули худи давраи суғдиён, бо хишти хом ва коҳандовои лоӣ. Тарзу намуди ҳамон давраи қадимаи маъбадро барқарор карда истодаем ва баробари ин маъбад боз се мавзеи дигар, яъне бо номи Рустамиада, хонаи қабули меҳмонон, ки он ҳам солҳои 70-ум ҳафриёт шуда буд, барқарор менамоем, то ки тамоми сайёҳон аз ин мавзеи ёдгорӣ дар ҷаҳон яке ҳамто надорад бо нигораҳояш ба маързи тамошо гузошта шавад. Дар ҳоли ҳозир чӣ хеле ки мебинед, деворҳои қадима аз сабаби намнокиҳои зери заминӣ бисёртар аз поёни деворҳо хаврош шуда истодааст ва мо бо ёрии хиштҳое ки давраи ҳамин суғдиён бо андозаи 50-25 ба 10 сохта шуда буданду дар дохилашон коҳ доштанд, айнан бо ҳамон усул мо тармимро давом дода истодаем. Чӣ хеле ки мебинед, бояд пурра намуда вазни ҳамин деворро мо нигаҳ дорем, ки дар шакли пештарааш боқӣ монад ва ин аслии девор аз харобшавӣ эмин дошта шавад. Панҷакенти бостонӣ дорои ҳама чор рукни шаҳрдорӣ мебошад. Ҳоло аз зери хок деворҳои хонаҳои истиқоматӣ, маъмурӣ ва ибодатгоҳҳо баъзан баъзан падид меоянд. Дар шаҳри Панҷакент мардуми суғдзамон умр ба сар мебурданд ва бо забони суғдӣ муошират мекарданд. Кофтуковҳои бостоншиносӣ танҳо дар нисфи шаҳр сурат гирифтааст ва то ба ҳол идома дорад. Ман Полотов Абдураҳмон, ходими илмии осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон. Дар айни ҳол дар ҳафриёти шашуми Панҷакенти қадим қарор дорем. Ин ҳафриёт аслан корҳои ҳафриётӣ дар ин объект, яъне ки соҳаи бостонӣ, аз соли 1951 то 59 идома ёфтааст. Борис Яковлевич Ставиский дар ин ҷо корҳоро идома дода буданд ва соли 2018 мо тасмим гирифтем, ки қисмати ҳаффорӣ нашудаи ин соҳаи бостониро таҳқиқ намоем ва то ин ҷониб мо ду хонаеро кушодем, яке бо 5-6 ҳуҷраи истиқоматӣ ва дигаре айни ҳол ки мо дар ҳуҷраи 12 қарор дорем, дар ин кор карда истодаем. Ва дар ин ҷо бозёфтҳо аслан ба асрҳои охири асри 7 ва ибтидои асри 8 тааллуқ доранд. Масалан, дар айни ҳол ҳозир мо бозёфте ки пайдо гардид имрӯз, ин як қолаб барои оро додани масалан гачкориҳову дигар чизҳо, ки шакли гулро дорад ва аз гили пухта шуда сохта шудааст. Ва Ин тариқ бозёфтҳо дар Панҷакенти қадим кам нестанд. Ин аз он шаҳодат медиҳад, ки панҷакентиён дар асрҳои 5-у 8 мелодӣ машғули на танҳо машғули савдогарӣ буданд, инчунин ба ҳунармандӣ, кишоварзӣ ва дигар шуғлҳо машғул буданд, ки дар натиҷаи ҳафриёт мо нишонаҳои онро пайдо менамоем. Ва ин ҳуҷрае, ки мо ҳоло мехоҳем ба охир расонем, яке аз ҳуҷраҳои ин хона мебошад, ки даромадгоҳаш дар қисмати ғарбӣ аст ва аслан аз тангкӯчае, ки ба ин ҷо ворид мешуданд, як ҳуҷрачае буд, ки ба тариқи зинапочаҳо ба ошёнаи боло ва ба ошёнаҳои поён ворид мешуданд. Хиштҳои равоқ баръало дида мешаванд, яъне равоқи хона аз ҳамин сатҳ оғоз мешуд ва тариқи ҳунари меъморӣ ба ҳамдигар пайваст мешуданд аз ду тараф ва як равоқи бисёр зебо ва боҳашаматро ташкил медоданд. Ман Раҳматулло Исматулло, номзади илмҳои таърих, корманди илмии пойгоҳи бостоншиносии Панҷакент Сараз назди Институти Аҳмади Дониши Академияи Миллии Тоҷикистон мебошам. Аз солҳои 60-уми асри гузашта то ҳоло дар ҳаракоти Панҷакенти қадим иштирок мекунам, бо олимони намоёни даври ҳукумати Шӯравӣ ва ҳозира якҷоя мо тадқиқотҳои бостоншиносӣ бурда истодаем. Дар ин тадқиқотҳои бостоншиносӣ қисми зиёди Панҷакенти қадим ҳарфиёт шуд аз тарафи олимон ва якчанд монографҳои илмӣ дар ин бора навиштанд, ки шӯҳрати Панҷакенти қадимро дар ҷаҳон машҳур карданд. Ҳоло мо дар назди деволи мудофиавии Панҷакенти қадим ҷойгир дорем, ки ин мавзеъро бурҷи мудофиавии Панҷакенти қадим ном мебаранд. Ин бурҷи деволи мудофиавӣ, ки дар қисми шарқии ҷанубии шаҳристон ҷойгир шудааст, баландии 15 метр дошт, паҳнии девол аз 8 то 10 метр буд ва дар ин ҷо деволҳои мудофиавӣ ва тиркашҳо буданд, ки мана дар вай расм тасвир ёфтагӣ дар он ҷо. Ин барои мудофиа кардани шаҳр дар давраи асри миёна зарур буд. Панҷакенти қадим зиёда аз 75 сол инҷониб аз тарафи бостоншиносон дар ҳайати экспедитсияи Панҷакенти қадим, ки бо иштироки олимони рус, яъне аз ташкилоти Эрмитажи давлатии шаҳри Санкт Петербург, якҷоя мо экспедитсия ташкил кардем, бо ҳам ҳарфиёт мегузаронем ҳар сол ва дар решаи ҳарфиёт мо маҳалҳои зисти ин Панҷакенти қадимро муайян кардем, ки мардум дар ҳамон асрҳои миёна чӣ гуна меъморӣ доштанд, ба кадом касб машғул буданд ва тарзи ҳаёти иҷтимоию иқтисодии онҳоро аз рӯи ҳамин ҳарфиётҳои кофтуковҳо мо муайян мекардем. Яке аз корҳое, ки мо дар давоми ҳафриёт анҷом медиҳем, ба ғайр аз корҳои ҳафриётӣ, ки дар шаҳраки қадима мегузарад, ин тоза кардани бозёфтҳои металлӣ, он чизе ки аз оҳан, биринҷӣ ва мис и иногда, баъзан вақт бозёфтҳои нуқрагӣ ҳам мешаванд. Ин барои чӣ тоза мекунем? Барои он ки аз зангаш тоза мекунем, барои маълум кардани ҳамин бозёфт чӣ буданаш. Масалан, аллакай мо медонем, ки ҳамин калид аст, калиди қадима. Вақте ки тоза шуд, боз зеботар мешавад. Баъд ин бозёфтро, расмашро ҳам мекашанд барои дар оянда чоп кардани ҳамин бозёфтҳои, умуман ҳамаи бозёфтҳо. Масалан, агар гирем чизҳои биринҷӣ, рангашон сабз мешавад аз сабаби он ки Занг болояш занг гирифтааст, коррозия. Агар тоза кунем, масалан, тангаи қадима чунин тоза мешавад ва хонда ҳам мешавад. Ин тарафаш тамға дорад. Масалан, ин тангаи Тархун аст. Маҳмудов Нурулло ҳастам, донишҷӯи курси бахши магистратураи Донишгоҳи давлатии Хуҷанд мебошам. Ман чанд сол боз орзу мекардам, ки дар ҳамин экспедитсияи бостоншиносии Панҷакент иштирок кунам ва худоро шукр, ки ҳамин сол ба орзуям расидам. Ва аввалин бор аст, ки ман дар ин ҷо дар ҳамин ҳафриётҳо иштирок карда истодам. Гарчанде ман бо чанд аъзоёни ин ҳафриёт тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ суҳбат мекардам ва ҳозира коре, ки мо карда истодаем, ин корҳои барқарорсозӣ мебошад. Яъне вақте ки мо дар ҷои ҳафриёт бозёфтҳои гуногунро ба даст меорем, мо онҳоро ба ин ҷо оварда, баъд онҳоро барқарор мекунем. Ва ман асосан дар ин ҷо ҳозир бо барқарорсозии сафолҳо машғул мебошам, зеро ки сафолҳо, бисёре аз сафолҳо дар ҳафриёт дар ҳолати шикаста қарор доранд. Бинобар ин мо дар ин ҷо аввал инҳоро мешӯем, хубтарак мешӯем ва баъд аз он гирифта, ба як ҷои махсус гузошта, онҳоро мегузорем, то ки хушк шавад. Ва вақте ки хушк мешавад, баъд шурӯъ мекунем ба кори дигар, кори дигаре, ки ин ширеш молидан. Чӣ хеле ки гуфтам, дуюмин кори асосие, ки мо дар ин ҷо иҷро мекунем, ин ширеш молида пайваст кардан ва барқарор кардани ин сафолҳо мебошад. Ин кори хеле нозук мебошад, зеро ки ҳар як ҳамин қисмҳое, ки аз ҳамин фрагментҳое, ки аз ҳаминҳо боқӣ мемонанд, мо бояд онҳоро ёфта, баъд онҳоро бояд ҷобаҷо карда, бояд пайваст кунем. Чӣ хеле ки шумо дида истодаед, дар ин ҷо хум ҳаст ва ин хум аллакай аз рӯи тарқишҳои он маълум аст, ки онро мо чӣ тавр ба якдигар часпонида, баъд барқарор карда истодаем. Дар натиҷаи тадқиқотҳои беш аз 70сола аз ёдгории Панҷакенти қадим бисёр бозёфтҳои нодире ба монанди деворнигораҳо пайдо гардид. Яке аз ин деворнигораҳо аз толори Рустам пайдо гардид, ки ҳоло бошад, он дар осорхонаи Эрмитажи Федератсияи Русия қарор дорад. Аз ин ҷо тангаҳо, сиккаҳои даврони суғдӣ, кандакорӣ аз чӯб, сафолпораҳо, олотҳои зиндагӣ, шиша ва якчанд намуд деворнигораҳо бо нақшҳои порчае аз ҷанги аждаҳор бо паҳлавони суғдӣ, ҷашни Наврӯзгоҳ, порчаи гулҳои гули лола пайдо гардиданд, ки ҳар яке аз ин бозёфтҳо нодиру беҳамто мебошанд. Айни замон дар ёдгории Панҷакенти қадим ҳафриётҳо давом дорад ва дар ин ҷо шурӯъ аз олимони даврони шӯравӣ то ба олимон бостоншиносони ҷавон саҳми арзандаи хешро гузоштаанд. Айни замон мо қарор дорем дар ҷамоати деҳоти Сӯҷина, деҳаи Сӯҷина, ва ин ҷо дар утоқи корӣ раиси ҷамоати деҳот Хӯҷамов Бахтиёр бо кормандони худ оиди таъмири роҳи ёдгории Хоҷа Аҳмади Бузург муҳосиба доранд. Раиси ҷамоати деҳот Сӯҷина Хӯҷамов Бахтиёр мебошам. Дар айни замон дар ҷамоати деҳот Сӯҷина корҳои ободонӣ барои 31-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон хело иншоотҳои зерин ба нақша гирифта шудааст. Дар айни замон оромгоҳи Хоҷа Аҳмади Бузург мебошад, ки аз шоҳрои Панҷгент Айнӣ масофааш камаш 500-600 метр мебошад. Мо ҳозир нақшабандӣ кардагӣ барои мунфарш кардан, барои сайёҳҳо омадан бояд ки Хоҷа Бузург Аҳмади масҷидаша барои зиёрат кардан роҳи мунфарш карда, ду тарафи роҳ пиёдагардои кабудзоркунӣ, шинондани арчаҳо ба масоҳати ҳар як 5 метр ба масоҳати арчаҳо шинондан ба тайёргарӣ даст додагӣ. Дар айни замон ҷамоат деҳоти Соҷина низ барои оромгоҳи Хоҷа Аҳмад Бузург баъд аз ин нақшабандӣ роҳи Санҷаршоҳ теппагӣ мавҷуд мебошад. Ҳамин теппагии роҳи Санҷаршоҳ мунфарш кардани барои ҷалб кардани сайёҳон бо нақшабандӣ карда шудааст. Мо роҳ гирифтем ба ёдгории Санҷаршоҳ. Ёдгории бостонии Санҷаршоҳи шаҳри Панҷакент аз замири чунин ёдгориҳои беназири кишвар мебошад, ки бо бозёфтҳову биноҳои нодири худ аз ҳунар, завқу ҳаваси меъмориву кулолгарии сокинони болооби водии Зарафшон дар ибтидои асрҳои миёна дарак медиҳад. Ёдгории аввали асри миёнагии Санҷаршоҳ дар деҳаи Сӯҷина 12 километр шарқтар аз шаҳри Панҷакент ҷойгир мебошад. Он ба асрҳои 5-9 мелодӣ тааллуқ дорад. Новобаста аз он ки қисми зиёди ёдгориро солҳои 1950 ва солҳои 1970 асри гузашта бо мақсади бунёди боғ масъулини он вақтаи деҳаи Сӯҷина ҳамвор намуданд, бостоншиносон дар талоши равшан намудани асрори зери он ҳастанд. То имрӯз дар ҳудуди ёдгорӣ 8 соҳаи бостонӣ таҳқиқ шудааст, ки дар натиҷа барои дарки сохтори шаҳрак, ҳунар ва фарҳанги моддии он маводи пурқимати таърихӣ ба даст омадаанд. Меня зовут Михаил Шинкар, я профессор Еврейского университета в Иерусалиме. И я работаю на Санджар-Шахе с 2014 года вместе с доктором Шарофом Курбоновым. Это совместный проект Института истории, археологии и этнографии имени Ахмада Даниша Академии наук Таджикистана и при поддержке Общества по изучению Евразии из Швейцарии. И за это время на этом памятнике нами были сделаны очень интересные и значительные открытия. Санджар-Шах был основан, вероятно, в V веке нашей эры. Он являлся частью Пенджикентского княжества. Но самые интересные и значительные события в истории Санджар-Шаха происходят в 740 году, уже после арабского завоевания этого региона, во время правления последнего умейядского наместника Насра ибн Саяра. Наши раскопки показали, вот вы сейчас видите на заднем плане, что в 740 году здесь возводится огромный дворец. Ман Абдурахмон Пулатов, ходими илмии осорхонаи миллии бостонии Тоҷикистон дар назди Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониш Академияи миллии илмҳо. Айни ҳол ҳафриёти бостоншиносиро дар ёдгории асри миёнагии Санҷаршоҳ идома медиҳем ва дар ин ҷо мо имсол бо яке аз беҳтарин намунаҳои санъати тасвирии суғд, ки дар Санҷаршоҳ боқӣ мондааст, дучор омадем ва пораи онро имсол кушодем ва ният дорем онро бо иштироки мутахассисон аз Эрмитажи давлатӣ аз хок берун орем. Ва банда аз соли 2008 дар ҳафриётҳои бостоншиносии Санҷаршоҳ иштирок мекунам ва ёдгории Санҷаршоҳ бо намунаҳои беҳтарини ҳунари кандакорӣ, деворнигора ва ҳунари кулолгарии худ бо дигар ёдгориҳо фарқ мекунад ва дар ин муддат мо ба бисёр дастовардҳои бостоншиносӣ ноил шудем, ки на танҳо дар бостоншиносии Тоҷикистон, инчунин дар бостоншиносии минтақа ва ҷаҳон ҳамто надоранд. Ва мо айни ҳол ният дорем як толори барҳавоиро кушоем. Толори қаср аст инҷо ва дар ин толор бояд дар давраи худаш бо деворнигораҳо, кандакориҳои рӯи чӯб оро дода мешуданд ва ният дорем, ки ба пуррагӣ ин толорро аз зери хок барорем ва ба олами илм муайян намоем, ки дар ин қисмати ёдгорӣ чӣ гуна қаср буд ва чӣ гуна ҳаёт ба сар мебурданд. Албатта, он қисмати бозёфтҳое, ки мо дар масалан қисми деворнигорае, ки мо кушодаем, маълум аст, ки дар он ҷо ҳошияи поёнии деворнигора аст, ки бо нақшҳои мудаввар оро дода шуданд, чун Панҷакенти қадим, чун дигар ёдгориҳои асри миёнагии Суғд, ва дар қисмати болоии онҳо масалан нақшҳои геометрӣ мавҷуданд ва мо танҳо ҳаминро гуфта метавонем. Ва дигар қисмати бозёфтҳое, ки мо пайдо намудем аз ин ёдгорӣ, ин деворнигораҳо дар зери хок ҳастанд ва мо мунтазири ташрифи мутахассисон ҳастем, ки то онро аз зери хок бароранд ва мо дар бораи он муфассалтар ҳарф занем. Ҳамасола шурӯъ аз соли 2008 аз ҷониби бостоншиносони тоҷик ва ҳамкасбони хориҷии онҳо дар асоси шартномаи байни Институти таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ва Ҷамъияти тадқиқоти Авруосиё дар ёдгории номбурда ҳафриётҳо гузаронида мешаванд. Дар тӯли ҳафриётҳо дар ин ҷо бисёр бозёфтҳо ба даст омадаанд. Дар ду ҳуҷраҳои соҳаи бостонии ҳашт нишонаҳои чӯбҳои сӯхта пайдо гардид, ки дар онҳо гулҳои чорбарга дида мешаванд. Бо сабаби дар ҳайати гурӯҳ набудани тармимгарон, корҳои ҳафриётӣ дар он ҳуҷраҳо мавқуф гузошта шудаанд ва ҳуҷраҳо аз нав хокпӯш карда шуданд ба хотири ҳифзи ёдгориҳо. Соли сипаригардида ба бостоншиносон ва тармимгарони ҳафриёт муяссар гардид, ки аз зери хок пораҳои чӯби кандакоришуда ва як пораи деворнигораро ёфта, мавриди омӯзиш қарор диҳанд. Дар маҷмӯъ 24 порчаи чӯб ва панелҳои кандакорӣ бо тарҳҳои геометрӣ, флоравӣ ва зооморфӣ пайдо гардиданд. Инчунин якчанд тахтаҳои кандакоришуда пайдо гардиданд, ки дар онҳо акси гӯсфандҳои кӯҳӣ дар ҳолати ҳаракат тасвир шудаанд. Чунин гӯсфандҳо ё худ бузҳои кӯҳӣ аз зарфҳои нуқрагии суғдӣ маълуманд, аммо ин бори аввал аст, ки онҳо дар оришҳои меъмории чӯбӣ пайдо гардиданд. Дар ҳунари кандакории Осиёи Марказӣ тасвири гӯсфандҳои кӯҳӣ хело нодиранд. Бояд хотирнишин намуд, ки аввалин намунаҳои кандакорӣ дар рӯи чӯб соли 2012 аз қисмати шарқии шаҳраки Санҷаршоҳ пайдо гардиданд, ки онҳо асосан бо шаклҳои геометрӣ ва флоравӣ кандакорӣ шуда буданд. Аксарияти чӯбҳо дар ҳолати аслии худ боқӣ намемонанд, танҳо метавонанд дар ҳолати сӯхташуда, ки хусусиятҳои кимиёвиашон тағйир ёфтаанду барои ҳифз шудан муносибанд, пайдо гарданд. Яке аз намунаҳои беҳтарини санъати меъморӣ, ки дар Санҷаршоҳ пайдо гардид, ин як қалъа, як манораи муҳофизатӣ буд, ки дар қисмати шимолу ғарбии ёдгорӣ ҷойгир шудааст. Ин манора соли 2008 бо роҳбарии бостоншиноси варзидаи тоҷик, номзади илмҳои таърих Шарофиддин Файзуллоевич Қурбонов пайдо гардид ва худи ҳамон солҳо беҳтарин намунаҳои бозёфтҳо пайдо шуданд, аз он ҷумла як куртачаи кӯдаконае, ки айни ҳол дар осорхонаи Панҷакенти қадим ба намоиш гузошта шудааст, пайдо гардид ва ин куртача дар бостоншиносии Осиёи Миёна аз нодиртаринҳо ба ҳисоб меравад, зеро пайдо шудани матоъ ё ин ки коғаз ё ин ки чӯбҳое, ки навиштаҷот шудаанд, ин дар бостоншиносии Осиёи Миёна хеле нодир ҳастанд ва танҳо дар ёдгориҳое пайдо мешаванд, ки дар он ҷо об намегузарад, ҳаво намегузарад. Ва манораи Санҷаршоҳ дорои чунин хусусиятҳо буд, ки ба бостоншиноси тоҷик устод Қурбонов Шарофиддин муяссар шуд, ки ин бозёфтҳоро аз ин ҷо дарёбанд. Дар баробари пайдо гардидани ин намунаи як либоси гузаштагони мо, боз инчунин дастхатҳое пайдо шуд, дастхатҳо бо забони арабӣ, ки аз қадимтарин дар дунё ба ҳисоб мераванд ва Дар ин манора бо як дар марказ бо як манораи мудаввар ва дар атрофи он ҳуҷраҳои иловагӣ бунёд гардиданд ва мо гумон мекунем, ки манора, худи манора барвақттар сохта шуда буд ва ин ҳуҷраҳое, ки дар атрофи онҳо пайваст шудаанд, дар атрофи ин манора пайваст шудаанд, инҳо баъдтар сохта шуда буданд. Яке аз дигар хусусиятҳои ёдгории Санҷаршоҳ бояд дар ин ҷо қайд намуд, ки иштироки бостоншиносони ҷавон ва дарки саҳифаҳои гуногуни таърих онҳо дар ин ёдгорӣ мебошад, зеро аз соли 2008 ин ҷониб як гурӯҳ ҷавонон дар ин ҳафриётҳо иштирок намуданд, ки айни ҳол дар самтҳои гуногуни илм ва маорифи кишвар фаъолият доранд ва баъзеашон дар хориҷ таҳсил мекунанд ва онҳо бевосита аввалин ҳафриётҳои худро дар ин ёдгорӣ гузарониданд, ки аз ҷониби факултети таърихи Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ҳамасола барои таҷрибаомӯзӣ сафарбар мешуданд. Ва соли 2000, боз бояд инро илова кард, ки соли 2011 бо дастгирии Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бахусус Вазорати фарҳанги кишвар ин ёдгорӣ қисман барқарор карда шуд ва аз самти беруна маълум, ки кадом қисмати ёдгорӣ барқарор шудааст. Ва то ин ҷониб мо ба хулосае омадем, ки ин яке аз методҳо, яъне аз усулҳои беҳтарини ҳифз ва истифодаи мероси таърихию фарҳангӣ дар сарзамини мо мебошад ва бояд ин анъанаро дар оянда низ нисбат ба дигар ёдгориҳо бо истифода аз усулҳои илман тасдиқшуда бояд ки боз дигар ёдгориҳоро барқарор намоем. Ҳамин тавр, дар мавсими нимсолаи ҳафриёти дастаи бостоншиноси мо ҳафриёти қасри шаҳраки қадимаи Санҷаршоҳ, воқеъ дар қисми ғарбии шаҳрро идома дод. Ин қаср солҳои 740-уми мелодӣ сохта шуда, дар сӯхтори азими солҳои 770-780 хароб гардидааст. Муҳимтарин натиҷаҳои ин мавсим пораҳои деворнигораҳо ва пораҳои чӯби кандакоришудаи он мебошад. Пораҳои деворнигораҳо дар ҳолати хеле бад маҳфуз монда бошанд ҳам, бо вуҷуди ин дар яке аз онҳо возеҳ аст, ки ин наққошии нарративӣ буда, бо намунаҳои беҳтарини Панҷакент қиёс карда мешаванд. Қисми пои ҳифзшудаи ҳайвонҳо, шояд аз асп ё хук, ба хубӣ дидан мумкин аст. Шояд ин расм аслан манзараи шикорро тасвир мекард, аммо аниқ гуфтан ғайриимкон аст. Маҳз нодирияти ин шаҳрак, маводи пурқимати он, мавқеи он дар илми бостоншиносии тоҷик ва минтақа имкон дод, ки то ин ёдгорӣ дар қатори нӯҳ ёдгории Ҷумҳурии Тоҷикистон ба номинаи ёдгориҳои ЮНЕСКО таҳти унвони роҳи абрешим, долони Зарафшон, Қароқум шомил мебошад. Тадқиқоти минбаъдаи ёдгории асримиёнагии барвақтаи Санҷаршоҳ барои дарки маданияти моддӣ, воқеаҳои ибтидоии асри ҳашт ва баъдина метавонад боз ҳам далоили зиёдеро ба бостоншиносону муаррихон ва таҳқиқгарони маданияти бою рангини Суғдзамин фаро орад. Айни замон мо дар ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, деҳаи Мазори Шариф қарор дорем, ки дар ин ҷо яке аз ёдгориҳои беҳтарини шаҳри Панҷакент, Тали Хамтӯда ҷойгир мебошад. Тали Хамтӯда қалъа дар наздикии деҳаи Мазори Шариф, дар соҳили чаппи дарё, дар масофаи 100 метр аз мавзеи он воқеъ аст. Қалъаи Тали Хамтӯда мутаносиб ба асрҳои ду яки пеш аз мелодӣ ва асрҳои яку се, даҳ, дувоздаҳи мелодӣ мебошад. Он дар доманаи қаторкӯҳҳои Зарафшон, дар яккашавии водиҳои сои Мазор ва сои Сероб воқеъ буда, ба шимол тӯл кашида то ба деҳаҳо мерасад. Дар маҷмӯъ дарозии сои Мазор аз ҷануб ба шимол тахминан 10 километр ва паҳноии он 2,5 километрро ташкил медиҳад. Аз нигоҳи бостоншиносӣ чунин мавзеъҳои сарҳадӣ қариб таҳқиқ нашудаанд, ки ин омӯзиши Тали Хамтӯдаро хело мубрам месозад. Дараҷаи кӯҳие, ки дар нишебии он тали Хамтӯда воқеъ аст, аз шимол, ғарб ва шарқ бо нишебиҳо маҳдуд аст. Дар замони Шӯравӣ аз ҷониби бостоншиносон таҳқиқ гардида, дар ин ҷо аз рӯи бозёфтҳо ёдгориҳои пайдогардида ба маданияти Юнону Бохтар шабоҳат медиҳанд, пайдо гардидаанд. Дигар ёдгории нодири деҳаи Мазори Шариф мақбараи Муҳаммади Башоро, ёдгории меъмории асрҳои 11 ва 14 мебошад, ки дар деҳаи зебоманзари Мазори Шарифи ноҳияи Панҷакент ҷойгир мебошад. Дар болои марқади донандаи машҳури Муҳаммади Башоро ҳадисҳо хело зиёданд. Ёдгории меъмории мақбараи Муҳаммади Башоро таърихи беш аз 1000сола дошта, дар ду давра сохта шудааст. Дар асрҳои 10-12 қисми мураббашакли бино бо хонаҳо бунёд карда шуда, солҳои 1342-1343 даромадгоҳи калони пештоқдор бо сафоли сирдори ранга кандакорӣ карда шудааст. Ороиши асосии тарафҳои чап ва рости даромадгоҳи калони пештоқро кошинкории гилнок дар шакли секунҷае, ки он ба тарзи кандакории ҳандасӣ бофта шудаасту зебу зинат медиҳад, рӯи он бо нигораҳои гилин дар шакли растанӣ ва хуруфоти арабӣ пӯшонида шудааст. Ду тарафи кунҷҳои калони пештоқдорро сутунҳои аз лой сохташуда ороиш медиҳанд, ки онҳо бо кандакории махсус хаттотӣ шудаанд. Яке аз қисмҳои ҷолиби он диққати даромадгоҳ ороиш бо ҳуруфоти арабӣ мебошад, ки аз тарафи рост сар шуда бо тарафи чап анҷом меёбад. Ман Раҷабзода Расул, ходими илмии осорхонаи Ҷумҳурияи таърихии кишваршиносӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, шаҳри Панҷакент, ҳамчун масъули мақбараи Муҳаммад Башоро муҳаққиқ. Мо имрӯз дар яке аз ёдгориҳои асри миёнагии Осиёи Миёна қарор дорем, ки мақбараи Муҳаммад Башоро ҳанӯз аз асрҳои миёна вобаста ба шахсияти Муҳаммад Башоро шинохта шудааст. Дар таҳқиқи ин ёдгорӣ замони Шӯравӣ зиёд олимои машҳури замони Шӯравӣ аз қабили Якубовский, Дианкова, Блиницкий, Британецкий, Хмеленский хеле шахсиятҳои бузург таҳқиқ карда ба хулоса омада, ки ин ёдгорӣ дар ду давра, сохтмони ёдгория дар ду давра муайян карда. Қисми асосии бино охирои асри 10, аввали асри 11 ба бино шудагӣ, фақат пештоқи ёдгорӣ охирои асри 13, аввали асри 14 ба, ки ина мақсад соли сохтмон дар пештоқ насб шудагӣ. Қисми аз як қисми муҳими ин мақбара пештоқи ҳамин мақбара мебошад, ки то имрӯза намуди аслиша ҳифз кардагӣ. Аз ин мақсад иҷоба катибаҳои насх мавҷуд аст, ки то бо иттилооти мақсад муҳимашон дар сохтмони мақбара, дар мақсад сарпарасти ин мақбара ва қисман аз оятҳои Қуръон, як шоҳбайти Фаридуддини Аттор бо ҳамин хатҳо оро дода шудааст. Ин қисми оғози катиба аз ҳамин тараф оғоз меёбад, ки матни катиба пурра арабӣ. Ногуфта намонад, ки дар Осиёи Миёна ягон ёдгорӣ нест, ки мақсад ба ғайр аз забони арабӣ ё забони форсии тоҷикӣ катибаҳо мақсад кандакорӣ шуда бошанд. Қисми асосии хати насб дар ҳошияи 45 сантиметра аз ҳамин тараф оғоз мешавад, аз 80 сантиметр аз фарш боло. Иҷоба матни катиба мақсад дар зикри ҳамин сохтмони ҳамин бино, ки иҷоба матнаш арабӣ ва фақат қисми кӯтоҳи матни форсиша номбар мекунам. Инҷоба ки сарпараст гардид Мавлоно, ки накӯтарини миллату дин аст, дар моҳҳои санаи соли 743 ҳиҷрӣ мар барафроштани ин бинои муаттару мунаввар Ба анвори шахсе ки талошҳояш дар дини Аллоҳ ба самар расида. Ин шахсияти ҳамин бузургворе дар назар доранд, ки ин шахсият барои дин хизматҳои бузург кардагӣ. Хайр, оли баъдтар дар зикри шахсияти Муҳаммад Башоро гуфта мегузарем. Фақат қисми болои катиба як муддат замони Шӯравӣ ба беаҳамият мондагӣ, ҳамон қисми болош афтидагӣ. Фақат инҷа ба як алқиболу фи сабили як қисми кӯтоҳи катиба аз ин мақсад аз дигар ёдгоримӣ, шояд аз дигар ҷо овардагӣ, фақат ҳамон болои катиба як қисмаш иваз шудагӣ. Дигар чизе ки ҳаст, аз худи ҳамин мақбара. Баъд инҷа ба фақат дар замони Шӯравӣ як қисми баҳсбарангези ҳамин катиба, ҷои осонхони ҳамин катиба будае, ки инҷа ба фақат устод Аҳрор Мухторов Якубовский ҳамин нома хондагӣ. Инҷа ба ва валадаҳу ва қилдаҳу кабадаҳу қавомиддин бифазлиҳи ва карамиҳи. Аё фақат ва валадаҳу Қавомиддина хонда, валада асос кара, ҳамин Қавомиддина писари ҳамин бузургвор хондагӣ. Ва инҷа бо як муддат олимо баҳс кардӣ, ки ин Қавомиддин шояд Қавомиддини Шерозӣ бошад, Қавомиддини меъмори замони Темуриё. Ин на мақсад ҳамун Қавомиддини меъмор, на писари ҳамин бузургвор. Ин фақат инҷа ба болои диққат кунем, ага саодата дунё, саодата охира мавсуф фи рӯҳи ва валадаҳу ва қилдаҳу кабадаҳу Қавомиддин бифазлиҳи ва карамиҳи. Инҷа мегӯяд, ки Худованд фазлу карамаш қати рӯҳи ҳамин Қавомиддина оромонад. Ин фақат ба сарпарастии Мавлоно гуфтагӣ шахс ҳамин пештоқ мақсад соли 1342 милодӣ ба ҳамин оро додагӣ, ҳамин хату ҳамин кандакории лоиқати. Фақат инҷа ба забони арабӣ қати соли сохтмона муайян карда, ки инҷа ба навиштагӣ сана фи шуҳури салоса арбаина ва сабъамия, ин ҳамон 743 ҳиҷрии қамарӣ, ки 1342 43 милодӣ ба рост меояд. Ин катибае, ки аз ашъори мақсад шоҳбайти Фаридуддини Аттор бо хати настаълиқ ондагӣ, ҷо нависондагӣ: ҳар ки аз мо кунад ба некӣ ёд, номашан дар ҷаҳон ба некӣ бод. Ин катиба зиёдтар дар зимни таҳқиқи устод Аҳрор Мухторов аз катибаҳои мақсад сангҳои қабри обурдони Масҷо ва дар Самарқанд болои қабри Хоҷа Аҳрори Валӣ, қабри Темур, дигар шахсиятҳои ва намояни ҳамон давр ба болои қабрҳошон ба ҳамин катиба мақсад кандакорӣ шудагӣ. Баъд инҷа ба сутуно аз лои пухта. Фақат инҷа ба соли 1342 устоҳо мақсад ҳамон устое, ки инҷа ба кор кардагӣ, қабрҳошонам ҳаминҷа ба Садруллоҳ Асадуллоҳ. Инҷа соли 1342 ин сутумо мақсад дар ҳамҷа насб шудагӣ. Баъд баъдтар соли 1365 мақбари Хоҷа Аҳмад, 1370 мақбари Шоҳи Зинда ба дари даромадгоҳи пештоқи ҳамон мақбароям ба аз ҳамин сутун. Фақат онҷа ба ранг дорад, инҷа беранг. Болои сутун катиба аст бо хати сулс, инҷа ба алмулку лиллоҳ. Ин ҳама бинои мақсад замони Темуриё, дигар баъдтар аз он ҳамон биноям ба аз ҳамин катиба истифода бурдагӣ. Ҳамин фақат замони Шӯравӣ ба ҳамин катиби паҳлӯя устод Семёнов хондагӣ. Инҷа ба ад дунё дорулфаноя, ад дунё дорулфитан хондагӣ, катиби мақсад куфӣ печон. Ин атрофи дар пурра аз ҳамин катибаҳои куфӣ. Баъд инҷа ба рамзи ориёиҳо ҳаст, ки мақсад аз охирои асри 10, аз аввалҳои асри 11, ки инҷа мақсад ҳамун каҷсалиба инҷа бо ҳамун шакли ҳамун давра то имрӯза мақсад намудиша иваз кардагӣ. Ин каҷсалиб ҳаминҷа ба насб шудагӣ. Баъд инҷа ба аз дароба аз гули анор истифода бурдагӣ. Ин дар Суғдо хеле як чизи муқаддас ҳисоб меояд. Фақат маълум нест, ки ин нақше ки ҳаст, то имрӯза мо ростӣ намедонем, дар куҷо аз инҷа канда бурдагӣ. Ин нақш нест, фақат паяш ҳаст, худаш нест. Толори асосии мақбара аз ҳамин намозхона иборат, ки ҷиба меҳроб аз Мақсад аз асри 11 яке аз машҳуртарин меҳробҳои лоии Осиёи Миёна, ки ҳам радифи меҳроби Искодар, меҳроби Ашт ва ё аз дигар масолеҳи сохтмон бошадам, баъзе унсур, мақсад баъзе кандакориҳое ки дар ин меҳроб ҳаст, ҳаммонанд. Инҷа як оят аз сураи ҳажде, сураи Ҷин, мақсад бо хати куфӣ тазъинӣ кандакорӣ шуда, ки қисми пурра аз хати куфӣ боқӣ мондагӣ, бо инҷа аз хати насталиқ истифода бурдагӣ. Инҷа калимаи ло илоҳа иллаллоҳу муҳаммадан расулуллоҳ бо хати насталиқ ва оят ваннал масоҷида ллоҳа тадъуна мааллоҳи аҳадо, як оят пурра аз хати куфӣ истифода бурдагӣ. Баъд инҷа ёрдами ҳамин дарахт, ёрдами ҳамин чӯби арча хати ҳамин сохтмони ҳамин гунбаз ба истифода бурдагӣ, ки 13 метр баландӣ ба ҳамин хизмати ҳамин чӯб қати сохтмони ҳамин бина, мақсад сохтмон ба ёрдам кардаги ҳамин чӯб. Баъд инҷа аз ҳама чизи муҳимаш ин ки ҳамин 16 ва 25 биноя бечӯб сохтагӣ. Ягон ёдгории Осиёи Миёна ҳамин мақсад бечӯб ҳамин хел боми бино пӯшонда шудагӣ не, ба ғайр аз ҳаминҷа. Баъд девораи бино пурра дуқабата. Инҷа қисми ҳавогард дорад, бо қисми пушти бино ба як ҷои роҳрав дорад, ки одам метавонад дарунаш бемалол гардад, қисми пушти бино ба. Баъд инҷа то охири асри 15 фақат барои намозхонӣ, намозҳои ҷумъа, намозҳои идайн, намозҳои панҷвақта инҷа мардум омда ибодатҳошонро ҳаминҷа мегузарондагӣ, қариб 500 сол. Баъд инҷа якум набири Хоҷаҳрори Валия гурондагӣ. Инҷа набири Хоҷаҳрори Валӣ яке аз шахсиятҳои саршиноси Осиёи Миёна, ки мақсад аз яке аз набираҳои ҳамин шахсияти бузург, ки як муддат мутасаддии ҳамин бино ҳамин шахсият будагӣ. Ба ҳамин хотир тибқи васияташон ҳамин киса мегӯронанд. Фақат инҷа ду қабр тарзи гӯронданаш аз дигар қабрҳо фарқият дорад, ки дигар қабрҳое ки ҳастанд ҳама қабрҳо сағона хатӣ, фақат ду қабри ҳамин ва дар рӯи замин гӯрондагӣ. Инҷа агар мо диққат кунем, фақат ҳамин панҷараҳо охири асри 15 иваз шудагӣ. Инҷа як қисми даромади ҳамин бино аз ҳамин тараф будагӣ. Инҷа фақат чизи аён меҳроб ҳаст, поёнаш нест, фақат ҷои қабр кардагӣ. Ва инҷа якта духтари 14сола гӯрондагӣ. Ин духтаракам аслан ба хотири хизмати модараш гӯрондагӣ. Шояд ҳамин устои ҳамон давра ба хӯрок пухтагӣ, як хизматша дар назар гирифта ҳамин духтарака гӯрондагӣ. Баъд инҷа санги қабра охири асри 16 ба мақсад баъд аз вафоти духтарак санги қабра болои қабраш ба насб кардагӣ. Инҷа санги қабр пурра катиба матнаш бо забони тоҷикӣ бо хати насталиқ, ин шоҳбайтое ки ҳаст болои қабри ҳамин духтарак ба кандакорӣ шудагӣ. Баъд аз ин тараф як муддат мутасаддиҳои ҳаминҷа талош кардагӣ, ки бояд ҳаракат кардагӣ, ки ҳама ҷасадаш ё қабраш даруни ҳамин бино бошад. Инҷа як сағони умумӣ ҳаст, ки айни ҳол зиёда аз 20 ҷасад дорад. Ин сағона қуттии асосии сағона ҳамин. Инҷа ҷасад бояд 7-8 сол дар ҳамин қуттӣ истад. Баъд ин тарафа диққат кунед, инҷа қуттиҳои хурд сохтагӣ, қуттиҳое ки бараш хурдтар. Баъде ки ҷасад камтар хушк шуд, дигар қуттиба мегиранд. Бо ҷои устухонгирии алоҳида дорад инҷа. Инҷа сағона, дари даромади сағона аз ҳамин тараф. Инҷа баъд ҷасад воситаи ҳамин шамол қади хуш мешавад. Мо мақсад қабри мо беҳавою вай инҷа баъд ҳаводаро ҷои ҳавокаш ки ҳаст, инҷа баъд ҷасад тез қоқ мешавад, тез устухон мешавад. Аз ин тараф сағони калон ҳаст, ки роҳи даромадаш айни замон инҷа ба ғайриимкон даромадан, фақат аз ҳамин панҷара дарун айнан ҳам хеле якта бино ҳаст поён ба таҳхона. Шояд як муддат мардум инҷа ибодат мекардагӣ, мумкин ягон тариқа қати. Баъдтар, баъдои асри 15 ва охири асри 14, инҷа ба мисол фақат барои ҷасад ҷо кардагӣ, барои мурдагирӣ. Инҷа ба қабрҳое ҳастанд, ки ҳаммонанд ба қабри Шоҳи Зинда, дигар қабрҳое, ки ҳамин айнан ҳамин хел кандакориҳо дорад. Инҷа ба Саъдуллоҳу Асадуллоҳ, ино фақат устое, ки пештоқ ба кор кардагӣ. Инҷа номошон ин тараф нависондагӣ. Атрофи қабр пурра катиба қати оро додагӣ, ҳадисҳои пайғамбар нависондагӣ. Фақат мо диққат кунем, ки инҷа ба ранги кабути паст, қабри Шоҳи Зинда ранги кабути баланд. Ҳама ҳамин кандакориҳо як хел ҳамон қабри вай қати, Шоҳи Зинда қати. Ҳозир арабоям айни замон ҳамин хел мегӯронанд, ягон хел вай надорад. Ин айнан ҳамин ин қабри, мақсад, олимо инҷа бисёр кофтуков гузарондагӣ то Исоқия. Ҳама ин қабристони мо атроф пурра қабристон, ҳама мурдаҳои инҷа бо ҳамон намуди исломӣ гӯрондагӣ ҳаст, ҷоиз. Мақсад, ҳамин хел қутёқти мегӯрондагӣ. Ин як роҳи осон гӯрондан. Инҷа диққат кардагар, ҳамин қадар ҷоба қариб 20-та ҷасад аст. Инҷа охирон қабре, ки ҳаминҷа ба охирон ҷасаде, ки мондагӣ, соли 1836 Шайх Нуралӣ гуфтагӣ одама ҳаминҷа ба гӯрондагӣ. Санад ҳаст, мақсад, Шайх Нуралӣ, Шайх Мирзоалӣ, ҳамин шахсиятҳое, ки дар инҷа гӯрондагӣ, мо вай дорем, санад, санадош ҳаст, асос, асоси таърихӣ дорад, асоси илмӣ. Инҷа ба дар ин тараф чиллахона аст. Ин чиллахона, мақсад, дар мазҳаби мо як кори мустаҳаб чиллашинӣ, ибодати арбаина. Инҷа касе ки мисол чилла шинад, савоб мекунад, касе ки чилла нашинад, гунаҳкор намешавад. Ба ҳамин хотир як муддат аслан пайравои тасаввуф, ҳамон тариқҳои суфия, инҷа ба чилла мешидагӣ. Аз он ҷумла Ҷамолиддини Косонӣ, устози Улуғбек, инҷа ба чилла шидагӣ, хотирошон нависондагӣ. Ва инҷа аз ҳама чизи ташвишовараш ин ки замони Шӯравӣ ба камтар таъмирҳои номуносиб шудагӣ. Бисёр катибаҳо, бисёр ҳамин ёддоштҳое, ки шахсиятҳои бузург дар инҷа, мақсад, омада чилла шидагӣ, омада инҷа ба зол як хотирошон нависондагӣ, баъзе зоиро ҳамин катибаҳо таги ҳамин гаҷ ба, мақсад, рӯпӯш шудагӣ. Ин мо дар зиёратхона қарор дорем, ки тибқи таҳқиқи муҳаққиқо дар Осиёи Миёна то соли 1333 мелодия ягон бино ҳамзамони худаш зиёратхона доштагӣ не. Фақат ҳамин бино аз замони ҳамон сохтмон, бунёдаш зиёратхона бо зиёратхона сохта шудагӣ, ки ҳамон, мақсад, мардум аз ҳамин тараф дуо ё дуои фотиҳашонро аз ҳамин тараф мекунанд. Бо инҷа меҳроб насб карда, ки барои намоз хондан. Инҷа ба худи мисол ва шахсияти Муҳаммад Башоро, марқадашон, қабрашон дар ҳамин ҷо, ки инам сағона қити роҳи даромадаш аз ҳамин тараф. Фақат инҷа ба баъзеҳо гумон мекунанд, ки ҳамин шахсият ҳамин хел одами қадбаланд будагӣ, аслан ба хотири бузургишон қабра ин рамзӣ ҳисоб меёбад. Ин қабра ҳамин хел дароз сохтагӣ, ки Муҳаммад Башоро яке аз боэътимодтарин муҳаддис, яке аз шахсиятҳое, ки дар илми ҳадис хизматҳои бузург кардагӣ. Барои ин каса дар китоби Тазҳибу камол фи асмо риҷоли Ҷалолиддини Мазӣ аз яке аз боэътимодтарин устозои Имом Бухорӣ, Имом Термизӣ ва Ибни Моҷа, Имом Насоӣ, шаш имоме, ки мо аҳли суннату ҷамоат пайравӣ мекунем, ҳамешон, мақсад, аз ҳамин кас ҳадис ривоят кардем. Барои ҳамин ин каса асосгузори Сиҳоҳи ситта ҳисоб мекунанд. Баъд соли таваллудшона дар, мақсад, адабиётҳои арабӣ ин каса соли 167 ҳиҷрӣ, соли 782 милодӣ муайян кардагӣ. Инҷа соли 782 соли таваллудшон, соли 866 соли вафоташон. Инҷа ривоятҳо бисёр, мақсад. Ривоятҳои шифоӣ, ки баъзеҳо ин каса саҳоба ҳисоб мекунанд, баъзеҳо аз тобеин, га аслан аз табаа тобеин, мисол, шахсиятҳое ки баъд аз саҳоба зиндагӣ кардагӣ, аз ҳамуно, аз тобеин ҳадис омӯхтагӣ, як ҳадис шахсияти, мақсад, аз ҳадис бохабар будагӣ. Барои макони таваллудшон шаҳри Басра дар Ироқ таваллуд шудагӣ, соли 782. Баъд чӣ вақт, мақсад, Осиёи Миёна омаданашон ба ягон адабиёт ба ягон чиз зикр шудагӣ не. Фақат мо эҳтимол замони Тоҳириё ҳисоб мекунем, ки як ба хотири ҳамин таблиғи дин, ба хотири ҳамин дина мардумро фаҳмондан ҳамин Осиёи Миёна ба омадагӣ. Баъд ба хотири хизмату шахсияташон баъд аз вафоташон баъд ин биноя болои қабрашон ба, мақсад, сохтагӣ. Инҷа вай, мисол, дар, мақсад, чизое ки ҳаст, ба ғайр аз гачкорӣ, аз ҳамун замон боқӣ мондагӣ. Фақат инҷа сурохи ҷои ҳавокаши бино аз ин тараф маълум. Мо пушташа нигоҳ кунем, девори аслии ин бино ҳамин хел будагӣ, бегач, ҳамин хел хишти тоза будагӣ. Баъд инҷа ба зан, фарзанд, ягон наздикошон хок шудагӣ не, фақат қабри худашон аст. Аз ин кас ҳозир Имом Бухорӣ, мана чопҳои кириллиш ҳам ҳаст, Саҳиҳи Бухорӣ ба 205 ҳадис аз забони ҳамин кас ривоят нависондагӣ Имом Бухорӣ. Ин каса номи аслишон Муҳаммад ибни Башор. Фақат мо вожаи Башор гузашти вақти тағйири овозӣ ки гирифтагӣ, мо Башора Башоро талаффуз мекунем. Ҳамин қадар вай ҳаст. Акнун шахсое ҳастанд, ки, мақсад, ҳамон ҳадисҳое агар хонанд, унҷа Башор, ҳамон Башор, Башоро ҳамин кас. Фақат инҷа ба вожа ҳамин як муддати тӯлонӣ ба тағйири овозӣ гирифтагӣ. Туи буду набудам, миллати ман, туи сафти суҷудам, миллати ман, суруди умри ман анҷом биёбад, ту мехони сурудам, миллати ман. Ин мисраҳо ба шоири ширинкалом, ватандӯст, ғазалсаро, Рӯдакии асри бист, устод Лоиқ Шералӣ тааллуқ дорад. Айни замон мо дар хонамузеи устод Лоиқ Шералӣ, ки дар манзили зисти бобогии он кас дар зодгоҳашон деҳаи Мазори Шариф ҷойгир аст, ҳузур дорем. Хонамузей соли 2001 бахшида ба 60-солагии устод бунёд гардидааст. Хонамузей аз даромадгоҳ ва се толор иборат мебошад. Ман нигоҳбингари хонамузеи устод Лоиқ Шералӣ, Ботир Шералӣ мебошам. Хонамузей соли 2001 бо ташаббуси, дар ҷашни 60-солагии устод, бо ташаббуси ҷаноби олӣ, сарвари давлатамон, дар ҳамин ҷо сохта шуд. Хушомдедон, марҳамат ба хонамузеи устод Лоиқ Шералӣ. Аз толори якум сар мекунем. 20 майи соли 1941 соати 10-и шаб дар ана ҳамин кулбаи фақирона, дар ана ҳамин замини сахт, бо дили нарм, дар ҳамин кулбаи фақирона, бо таби шоирона, соати 10-и шаб устод Лоиқ ба чашм ба олами ҳастӣ кушода, то хатми мактаби ҳафтсолаи ҳамин деҳа дар ана ҳамин ҷо зиндагӣ кардам, ки аввалин илҳомҳои устодам аз ҳамин ҷо гирифта шудагӣ. Вақтҳои пеш болоҳои бом шифр набуд, вақтҳои борон мечакид, ки ҳамин манзара устод Лоиқ ба шеър кӯчондам. Ин шаби туршрӯи боронӣ кулбаи модарам ба ёд омад, боми ӯ мечакид зи боронҳо, дар дилам олами бадод омад. Дар чунин кулбаи фақирона бо дили рост модарам дорост, кӯдаконаш ба ҳар куҷо рафтанд, мондааст дар кунҷи хонаи танҳо. Ва бо вақтое ки ман инҷа модарамон нишаста ҷомаи домодӣ медӯхтанд, ҳамин манзараам устод ба шеър кӯчонданд. Ба кунҷи сандалӣ биншаста шабҳо модари пирам, ту шояд ҷомаи домодӣ медӯзӣ ба сад ният, ки рӯзи тӯй дида дар қади ман бишкани армон, ба ҳусни рав нав, ба ранги нав бубинӣ то ҷавоният. Ин ман ҳамин манзара. Шеърҳои устод, ба фикри ман, ки ягоншон сунъӣ ба дунё наомадаанд, ҳамешон табиӣ ба дунё омадаанд. Ҳамон хонае ки устод дар ҳаминҷа то хатми мактаби ҳафтсолаи деҳа зиндагӣ кардагӣ, зиндагии ҳамон давра. Ина акнун гӯем, квартираҳои ҳамон вақта, инҷа кух ба таври ошхона ва мана инҷа ба таври ҷои хоб, инҷа алоб карда хӯрок мепухтану Алоба гирифта ман ин сандалиба андохта, баъд ҳаминҷаба гарм шуда мешиштам. Ино асбобҳои рӯзгори ҳамон давре, ки устод истифода бурдагӣ буданд, албатта аз беаҳамиятия хелошон гум шудан, боқӣ мондиш ҳама қатара мондагӣ. Инҷо толори дуюм, ҳамон кабинети кории иттифоқи нависандагон, ки устод дар ҳамон ҷо кору фаъолият доштанд, ба ҳамон ваи аслияш ба ҳамин ҷо кӯчондагӣ. Ҳамон телефоне, ки устод ба ҳамин гуфтугӯ мекарданд, ин ҳамон ҷуздони устод, ҳамон столи устод, ҳамон мошин, ки мошини хатнависии устод, ҳамааш ҳамон аслаш аст ин чизо. Ин расми ҳамон ваи оилаи Шералиевҳо, аввалаш падарамо, баъд модарамо, баъд апаҳомо, баъд устод, ҳама ҳаминҷа. Мана инҷа толори зали намоиш, ки ҳамон тӯҳфаҳою ҷоизаҳою либосҳое, ки охирон вақтҳо устод пӯшидагӣ буданд, дар ҳамин ҷо нигоҳ дошта мешавад, ки ҳар рӯз мухлисони зиёд омада аз ино дидан карда хеле ҳаловат мебаранд. Ин радио дар тӯи хонадоршавии устод як гурӯҳ адибони шаҳри Хуҷанд тӯҳфа кардагӣ. Ин вақташ бисёр обрӯи баланд дошт. Ҳозира дамашни кинотеатр борем гӯем мешавад. Устод ягон 6 маҳ гӯш кардан, истифода бурдан, дига ба ҳамон таври аслиш истодааст, ҳоле ҳам кор мекунад. Устод хизмати ватан ба дар сафи қӯшунҳои ҳарбӣ. Ин ҳамон расмҳо, ин давраҳои донишҷӯии устод. بعد مردن هم درون گور. Давидему давидем, нимарӯза расида, деҳи бобома дидам, акси онро кашидам. Кӯҳи деҳа пурарча, заминаш парча парча, обаш шаффофи шаффоф, осмонаш софи чоф, хонаҳояш зери шах, шохҳояш зери шах, яхҳояш яхҳои пир, ҷойи чарои нахчир. Бале, ин мисраҳо ба шоири ширинкалом, шоири кӯдакон Убайд Раҷаб тааллуқ доранд. Воқеан ҳам ҳоло мо дар ҷамоати деҳоти Рӯдакӣ, дар деҳаи Негнод, дар хонамузеи устод қарор дорем ва чуноне ки аз қироати шеър маълум аст, дар ин ҷо кӯҳҳо, шахҳои осмонбӯс ва арчазоре моро канор гирифтааст, ки як манзараи хеле зебо мебошад. Хонамузей аз як даҳлез ва ду утоқи корӣ иборат мебошад. Дар ин ҷо ҳамаи ашъори устод ҷамъоварӣ гардида, айни замон фонди асосии хонаосорхона аз 246 адад нигораҳо иборат мебошад. Дар ин ҷо нигаҳдорандаи хонамузей Равшанова Аниса фаъолият менамоянд, ки аз рӯзи таъсисёбӣ то ин ҷониб хонамузей ташрифи сайёҳони хориҷиву дохилиро ба худ ҷалб намудааст ва ҳамасола аз тамоми гӯшаи диёрамон, аз тамоми гӯшаи дунё мухлисони ин шоири ширинкалом, дорандаи ҷоизаи Андерсон Убайд Раҷаб ташриф меоранд. Ман Раҷабова Меҳрноза, хонандаи синфи 5 ай мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 13 ба номи Файзулло Ансорӣ, набераи устод Убайд Раҷаб, мехоҳам бароятон шеъре қироат кунам. Тоҷикистон, Тоҷикистон, мулки мардони сарафроз, ман агар кӯтоҳ умрам, умри ту бодо дароз. Шукр гӯям, каз ман ҳастӣ, бо ман ҳастӣ, модар ҳастӣ, аз барои ман ягона дар ҳама баҳру бар ҳастӣ. Шукр гӯям, шукр гӯям, ки ду чашми сери худро боз кардам, боз кардам. Дар канори ту ба дунё устухони пову дастам сахт шуд аз обу хокат, ҷони ман дорад ҳузуре аз ғубори хоки покат. Дар барат чун арчаи ту саркашонам, қадкашонам, дур гардам, аз ту мирам, зистан бе ту натонам. Шукр гӯям, шукр гӯям, ки надидам рӯи зарда. Тоҷикистон, Тоҷикистон, ман набинам доғу дарда. Ҳама сола санаи 15 май бахшида ба устоди азиз дар ин ҷо конфронсҳои илмиву адабӣ, конфронсҳои ҷумҳуриявию маҳаллӣ гузаронида мешавад ва бевосита дар он ҷо шоирон, нависандагон, дӯстдорони шоири ширинсухан ва донишҷӯёну толибилмон ташриф меоранд ва мо хеле шодем, ки имрӯз ба ин ҷо ташриф овардем. Нозири ҳифзи ёдгории таърихии фарҳанги шаҳри Панҷакент Шодмонбоева Шабнам. Панҷакенти бостонӣ яке аз шаҳрҳои қадимаи Осиёи Марказӣ буда, бо ёдгориҳои беназиру беҳамтои худ шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кардааст. Айни замон дар ҳифзи ёдгории таърихии фарҳангӣ бахши фарҳанги шаҳри Панҷакент 355 адад ёдгориҳои таърихии фарҳангӣ ба қайд гирифта шудаанд, ки аз ин нишондод як адад дорои аҳамияти байналхалқӣ, 9 адад дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва боқимонда аҳамияти маҳаллӣ доранд. Айни замон мо дар маркази шаҳри Панҷакенти муосир дар яке аз ёдгориҳои беназиру беҳамто ёдгории меъмории мадрасаи олими додхоҳ қарор дорем. Мадрасаи мазкур бо амри мири Панҷакент олими додхоҳ соли 1827 соли 1829 бунёд гардидааст. Чӣ хеле ки мо мебинем, мадраса аз толори асосӣ ва аз се долон, ки онҳоро аз шимолӣ, ҷанубӣ ва шарқӣ иҳота намуданд, иборат мебошад. Мадрасаи олими додхоҳ бо як маҳорату меъморӣ, бо як ҳашомати зебогӣ диққати сайёҳони дохиливу хориҷиро ҷалб намудааст, ки ҳама сола аз он ҳазорҳо сайёҳон дидан менамоянд. Ғиштҳои мадраса, андозаи ғиштҳои мадраса 25 ба 25 ва 30 мебошад ва фарши онро бо ғиштҳои пухта омода намудаанд. Яке аз Шӯҳратнамоии ин мадраса, мадрасаи мазкур аз он мебошад, ки гумбазе ки мо мебинем дар ин ҷо, гумбази калонтарин дар Осиёи Миёна ба ҳисоб рафта, андозаи он 10,35 ба 11,26 метрро ташкил мекунад, ки ин андозаи хеле калон аст ва ин гумбаз бо чунон маҳорати меъморӣ сохта шудааст, ки бе ягон устувор, бе ягон поя ва то ба ҳол истодааст. Мадрасаи мазкур ду бор, ду маротиба таъмир гардидааст. Аввалан соли 1958 бо мутахассисони соҳаи бостоншиносӣ, меъморон ва устоҳо таъмир гардидааст ва соли дуюм маротиба соли 1978, соли 1985 ин ҳам аз ҷониби мутахассисони соҳа бунёд гардидааст. Ба хотири фурӯ нарафтан ва паҳн нашудани деворҳо мадрасаро бо конструксияи оҳанин насб намудаанд, ки фурӯравии онро пешгирӣ намояд. Айни замон ҳолати мадраса харобовар мебошад ва хушбахтона бо дастгирии раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода Санавбар соли гузашта маъмурияти ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба Вазорати фарҳанг муроҷиат намуданд оиди сафарбар намудани мутахассисон ва нақшаи барқарорсозии мадрасаи мазкур дар назар аст ва коркард дар ин роҳҳо рафта истодааст. Ҳар яке мо хуб медонем, ки нақши ёдгориҳои таърихии фарҳангӣ, катибаҳо ва гузаштагони мо дар ҳар як санги диёрамон дарҷ гардидааст ва вазифаи ҳар яке мо аз он иборат аст, ки ин мероси гаронбаҳоро ҳифз намуда, нигоҳ дошта, ба насли оянда супорем. Зеро дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 44 зикр ёфтааст: ҳифзи табиат, ёдгориҳои таърихии фарҳангӣ вазифаи ҳар як шахс мебошад. Ба диққататон ташаккур.